аз дуюм ба ҷумҳурӣ сиклонҳо ворид мешавад ва боиси бурдани боронҳои кӯтоҳмуддат дар кӯҳҳо пешгӯӣ мешавад. Дар водиҳо асосан ҳаво бебориш аст, вале дар баъзе водиҳо низ бурдани боронҳои суст пешгӯӣ мешавад ва ҳарорати ҳаво дар ин давра аз 2 то 4 июл 4-6 дараҷа паст мешавад. Яъне ки дар вилояти Хатон агар то ин дараҷа то 44 дараҷа гарм буд, баъдан паст шуда то 38-39 дараҷа гарм мешавад. Дар вилояти Суғд ҳарорати ҳаво 41 дараҷа гарм буд, баъдан 4-5 дараҷа паст шуда то 32-37 дараҷа ҳарорати ҳаво гарм пешгӯӣ мешавад. Инчунин дар ноҳияти бемарказ то 35-40 дараҷа ҳарорати ҳаво гарм буд. Аз 2 то 4 дар ин водиҳо ва дар кӯҳҳо паст шудани ҳарорати ҳаво низ пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ин давра 4-5 дараҷа паст мефарояд. Дар водиҳо ҳарорати ҳаво шабона 15-20 дараҷа гарм бошад, рӯзона бошад то 32-37 дараҷа ҳарорати ҳаво гарм пешгӯӣ мешавад. Дар кӯҳҳои ноҳияти бемарказ ҳарорати ҳаво шабона 10-15 дараҷа гарм, рӯзона 30-35 дараҷа гарм буд, баъдан то 23-28 дараҷа ҳарорати ҳаво гарм пешгӯӣ мешавад. Инчунин дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз 2 то 4 июл ҳарорати ҳаво 4-5 дараҷа паст мефарояд ва бурдани боронҳои кӯтоҳмуддат дар баъзе минтақаҳо пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шабона 9-4 дараҷа гарм, рӯзона 30-35 дараҷа гарм буд, баъдан то 23-28 дараҷа гарм пешгӯӣ мешавад. Дар шарқи вилоят низ ҳарорати шабона 2-7 дараҷа гарм, баъдан ҳарорати ҳаво то 12-17 дараҷа гармӣ пешгӯӣ мешавад. дар шаҳри Душанбе рӯзи 2 июл то 4 июл ҳарорати ҳаво 4-5 дараҷа паст мешавад ва рӯзи 2 июл эҳтимолияти бурдани боронҳои суст дар шаҳри Душанбе пешгӯӣ мешавад.